21 сентябр президенти Русия Владимир Путин қарори сафарбарӣ ба хидмати ҳарбиро имзо кард. Як рӯз пеш аз ин мақомоти Русия гуфтанд дар маркази муҳоҷирати Сахарова бахшеро таъсис медиҳанд ки ба ҷалби муҳоҷирон ба хидмати ҳарбӣ бар ивази дарёфти осони шаҳрвандии Русия машғул мешавад. Коршиносон ин тасмимҳои Москваро пешбинӣ мекарданд ва онро нишонаи сустии стратегияи ҳарбии он дар ҷанги беасос бо Украина меноманд. Пас ҳадафи он чӣ буда метавонад? ҳоло ҳамкорам Хиромон Бақозода дар студия бо мо аст. Хиромон, дар қарори қисман сафарбаркунии нирӯҳои захиравӣ чӣ гуфта мешавад? Зарангез Путин ки имрӯз гуфт пешниҳоди вазорати дифои Русияро дастгирӣ кард, мегӯяд ки сафарбарӣ ба артиш танҳо ба шаҳрвандоне дахл дорад ки дар нирӯҳои захиравӣ шомил ҳастанду дар гузашта дар артиш хидмат карданд ва таҷрибаи муайян доранд. Ба гуфтаи Путин, ин нафарон пеш аз сафарбар шудан ба қисмҳои ҳарбӣ аз тамринҳои иловагии низомӣ мегузаранд. Вазири дифои Русия Сергей Шойгу аллакай гуфт ки 300 000 нафарро сафарбар мекунанд. Гуфта мешавад қарор ба афроди то 45 сола дахл хоҳад дошт, аммо Виктор Литовкин, як шореҳи низомӣ ва полковники мустафида Русия ки мо бо ӯ пеш аз барнома суҳбат кардем, гуфт қарори раҳбари Русия ба мутахассисони низомӣ 18 то 50 сола дахл дорад ки дар нирӯҳои захиравӣ ҳастанд. Ӯ гуфт ки кормандони корхонаву муассисаҳои бахши дифоӣ даъват намешаванд. дар ҳоле ки ин қарор ба шаҳрвандони Русия дахл дорад, ҳоло тавре аз хабарҳои расмӣ дидем ҷалби муҳоҷирон ҳам ба ҷанг ҳаддиақал дар Москав шурӯъ шудааст. Дар ин бора чӣ иттилоъе дорем? Хиромон? бале, шаҳрдори Москав Сергей Собянин дирӯз гуфт ки дар назди маркази муҳоҷирати Сахарова ки исмашро мо чун муассисаи ба қайдгирӣ, патентдиҳӣ ва боздоштгоҳи муҳоҷирон ҳам шунидем, акнун як сохтори дигаре таъсис мешавад. Вазифаи ин сохтор ки дар ҳамкорӣ бо вазорати дифоъ амал мекунад, ҷалби муҳоҷирон ба ҷанг бо ваъдаи тақдими шаҳрвандии Русия иборат хоҳад шуд. мунаққидон мегӯянд ки ҷалби муҳоҷирон бо ҳадафи истифодаи онҳо дар сафи пеш ба истилоҳ барраи қурбонӣ сурат мегирад. метавонанд ки дар дилхоҳ ва шаҳрвандии шуморо бекор кунанд. инро мо садҳо бор дидем ва медонем ҳатто нафароне ки шаҳрвандии тоҷикистон надоштанд, шаҳрвандии шӯравӣ доштанд, шаҳрвандии тоҷикистон Русия гирифтанд, ҳатто онҳоро маҳрум кардану ба ватан фиристоданд. аз ин хотир фирефта нашавед. он ҷо бо як таваккалаш ба худо ё як балош мекунем намегзарад. ва ёдовар мешавем, бар асоси қонунҳои Тоҷикистон ширкат дар ҷангҳои хориҷӣ ҷиноят арзёбӣ мешавад ва ҷазои сангин дорад. ташаккур. Хиромон Бақозода буд бо қарорҳои охир дар Русия дар бораи ҷалби нирӯҳои захиравӣ ва ҳам муҳоҷирон ба ҷанги бедалел дар Украина.